находит не русского, и он находит маленького школьника из Таджикистана. тоҷикам берун аз ватан пора гашт. барои як луқма нон дар бадару овора гашт. фирдавсиву ҳофизро бо қалам шинохт халқ. тоҷикам имрӯз фидои теғи ноҳақ гашт. қатли ин тиф пора кард қалби муслимро. тоҷикам имрӯз шаҳрванди рус шуду бегона гашт. тоҷик дар гузашта ҷон дод баҳри ном. тоҷикам имрӯз пора пора зи дасти рус гашт.